Ҳаманда салом алейкум дӯстон, хуш омадем ба канали Сем Шарипов. Бо шумо ҳастам муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. барномаи криминални расследованияҳо. ҳодисае ки имрӯз дар борааш гап мезанем хеле ҳам эҳсосоти гуногун дар шумо ба вуҷуд меора, лекин натиҷа шуморо ба ҳайрат меора. Чӣ гуна одам метавона ки чунин корҳоро куна ва беҷавоб мона? лайк мондана фаромӯш накунен. оғоз мекунем барномаро. яке аз беҳтарин амалҳое ки шахси мусалмон метавона анҷом битияи чие? албатта ки сафар ба хонаи Аллоҳ. Ва ин чиз ба ҳама шахси мусалмон муяссар намешавад. нафароне ки имконияти иҷрои ин беҳтарин амалро доранд чикор кунанд? ин беҳтарин шанс аст. муроҷиат мекунем ба ширкати Парвозавия. Тамоми усулҳоро ба шумо мефаҳмонанд. ба ҳаҷи умра ва фарзии ҷои худтон зайнид мекунем бо беҳтарин шароит ва нархҳои дастрас. Марҳамат, фақат ба WhatsApp-ҳои ширкати Парвозавия муроҷиат кунед. 185% боварӣ қатъияв дӯсто, муроҷиат кунед. ҳодиса оғоз мешавад дар як ҷое ки агар ҳатто ту географияро надонӣ, инҷоро медонӣ, яъне ки дар Ҳиндустон, аниқтараш дар шаҳри Накпур. дар ин шаҳр тақрибан 3 миллион одам умр ба сар мебаранд ва шаҳрвандои худи Ҳиндустон орзу доранд ки ба ин шаҳр бикӯчанд. аз хотири чӣ? дар ҳамун регионе ки қарор дора, яке аз тозатарин, пешрафтатарин ва бехатар ба ҳисоб меравад. бехатар гуфтана ки ҳодисае ки имрӯз дега бураш гап мезанем хеле ҳамихи ба ҳисоб мерава. чикор кунем? яъне ки ин шаҳр танқисӣ надошт, аз бемористонҳо албатта дар ин кор дар кор мешаванд, транспортҳои ҷамъиятӣ ва биноҳои хеле ҳам қимату зебо ки маҳз ҳамин хел аломатҳо шаҳрра бой будану ё ин ки зебо буданашро нишон медиҳад ва бисёриҳо барои галочкаам мекунанд чунин кора. ва албатта ки дар тамоми ҷаҳон ҳамин гунае ҳаст ки ягон шаҳр ё ки ягон кишварда яке бора хонаҳои қимат, биноҳои қимат ва мошинҳои қимат пайдо шава, хубтар дида мешава қашоқии кишвар ё ки қашоқии ҳамун шаҳр. чӣ гуна парадокс метавон? дигар дар сари оне ҳастае ки тасаввур кунед як кишваре ки қашоқ боша, яке дар байни ҳамон нигоҳ мекунед ки ба мисли хоче ки тандир мезана мебароя, аз ҳар ҷо биноҳои нави қимат ё ки мошино пайдо мешаванд. дар фони ино аллакай дигаро қашоқтар метавон бад. дар ин ҳолат боша ин гуфтаҳо дахл дошт дар як раёни назди Накпур бо номи хеле ҳам бетааб Кастурбанагар. яъне ки ин ҷо ҳам чӣ гунае ки шумо дар экран мебинен, ҳами шаҳри Накпура, яъне ки як қисмаш, лекин он хеле ба назар намерасад ки шумо пештар дидин. акнун коре ки мо гап мезанем аз ҳамин ҷа шурӯъ мешавад. чӣ гунае ки шумо медонем мо муддати дароз шуд ки ҳамкорӣ кардастем бо ширкати Осмони Соф ва албатта ки то имрӯза ягон мушкилӣ нашида ва нахоҳад шуд, чунки ҳамаи ёро мо тафтиш мекунем. ин ширкат дора билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон ба нархи дастрас ва муҳимиш он ҳастае ки агар ки аз номи канали ман муроҷиат кунен бо скидка карда мешавад. ва агар ки муддати ҳуҷҷатҳои муҳоҷиратитон ба анҷом расидагӣ боша, ҳамчунин шумо метавонед ки бо ёрдами ин ширкат сарҳад бигзарен. арзон, осон, ба хости Аллоҳ бехатар ва зудтар. ба хотири оне ки ба самолёт мегзаронанд. Осмони Соф, муроҷиат кун. Время летит, самолёт улетит. ин минтақа иборат ҳаст аз шаҳрвандони қашоқ ва бисёр шахсҳои дора ки дар худи кишвар маъруфанд бо номи Далита, яъне ки дахлнопазир. чӣ? шаҳрванди оддӣ, қашоқ ва бо дахлнопазир чӣ гуна? гап дар бораи он нестае ки ба хотири қашоқ буданшон дахлнопазир шидагиянд. не, гап дар бораи оне ҳастае ки раён ҳамун қадар қашоқай, ҳамун қадар давлат нигоҳубиншон намекунад ки ҳатто дар ягон ҷиноят ё ягон корҳои даҳшатноке ҳам ки шава, дариш ҳам аҳамият наметиҳанд. аз ҳамин ҷиҳат ӯро ном мегиранд дар худи кишвар дахлнопазиро. акун гап мезанем дар бораи шахси асосӣ ба мисли филмҳои ҳиндӣ главни ролда. лекин дӯсто, ин филм нест. бале ин рубрикаҳо ҳамин қадар даҳшатноканд ки бовар кардан душворай, лекин ин маънои ӯро надорад ки ин филмай, ин реал ниай. то ки ягон гапи безеб ба тарафи ман нашнавӣ, беақлона комментаре нанависон. ата бошӣ, солим ақл, лайка фаромӯш накун. номи ин одам Пхарат Каличаланай. Каличаран. Пхарат Каличаран. лекин чӣ гунае ки мо шумо медонем, ҳар як одам бо лақабам дора. лақабаш боша ки бо ҳамин мешиносанд ӯра Акуядай. Акуяд ва ҳамин хел мо номаш мегирем дар давоми барнома. ба дунё омадагии одам соли 1972 таваллуд ва ба воя расидагӣ дар ҳамун минтақае ки мо дар бораш гап задастем, дар ана ҳамин раёни қашоқ, дар раёни Кастурбанагари Накпур. якум ҷинояти худша ӯ анҷом медиҳад дар синни 19 солагиш. дар он вақт ӯ ҳамроҳи якчанд аъзои
ҳамун бандае ки ӯ ташкил кардагӣ буданд бо номи дахлнопазиро як зани ҳамун минтақаро таҷовуз мекунанд дастаҷамона. мешавад хеле кор дастаҷамона бигем. албатта иштирок кардан ҳамчун аъзои банда ин як тарафай, лекин оҳиста оҳиста яке аз чунин бандаҳое ки дар уҷа чандта буданд сардорӣ мекунанд ва на танҳо ба таҷовуз, балки ба ҳуҷум кардану ғорат кардану роҳзаниву куштор сару кор мегиранд. ҳамин гуноҳ мекӯбад дар як зана бо номи Ашҳабай. то охири барномаро забони ман мешканада ва мегӯяд ки ӯ рафиқи ҷияншай. дар назди чашми духтараш зана ба корт мекушад. ҳадафи куштан чӣ буд? ғорат кардан, яъне ки зан ҷавоҳиротҳои қимат дошт, ангуштарин дигараш. мешид ку ба корт битарсонаш бигира, лекин не, мекушаш. баъди куштан мегира, қариб мегира, бигем ин ки камтар душворӣ мешавад ки ангуштарина қатӣ чилик пиликш мебара мегира ва гӯшпоршам қатӣ гӯшош. баъд просто курчокша ҳуй кардан душвортар аз оне аст ки бибари гӯша. зани баъдие ки ӯ ба қатл мерасона номаш буд Ашабагат. худо бизанатон хати номатон. маълумот нест ки ин зан чӣ гуноҳ дошт дар ин ҳолат, лекин Ядов дар яке аз кӯчаҳои Кастурбанагар ӯро ҳам ба қатл мерасонад. як шахс бо номи Авинаш Тавари талхакаф мешавад вақте ки кора мебинад. барои чӣ мо дар бораи ин шахс гап задаистем? барои он хотире ки ин мехост ба пулис хабар тия, лекин аз ин кор Ядов дарак меёва ва ӯро ҳам мекушад. ҳамагон медонанд ки мумкин аст аз дигар барномаҳои ма як почерки махсуси қотилеро фаҳмида бошем ки ҳаракат мекунанд, коре кунанд ки ҷасада наёванд, то ки ӯро дастгир накунанд. лекин Ядов пинҳон намекард ҷасадоша. дар раҳи оҳани дар ҷангал қарор дошта ҳамто мепартофтшон тамом. ва дар асоси ягон ин ҷасад ӯро дастгир кардагӣ набуданд дар ӯ вақт. бо ин чӣ кор мешавад баъдан? ҷолибиш дар ҳамин ҷай. то ест ки дар ҳамин момент небуд, дар ҳамин видеоҳай. барои хотири бинед лайк мондана фаромӯш кардагӣ набошен ва мо давом метиҳем. ва дар ҳамин ҷа каме пауза кунем бардоро. мо чӣ гунае ки медонем веб канал дорем ва дар веб канал як савол додагиам ма намедонам ки имрӯз ин видео мебарояд. то ин вақта ёфтагиан ҷавобшое ки ёфтагӣ нестанд. детектив ҳамроҳи напарникаш ба ҷои ҳодиса меоянд. ҷои ҳодисара напарникаш дарҳол назорат мекунад ва ба хулосае меояд ки ин худкушие. аз хотири чӣ худкушие мегӯяд? аз хотире ки запис меёванд. напарникаш дарҳол мегӯяд тамом ин худкушие, дело закрита, меравем пай кормон. лекин детектив ҳасоси мегӯяд не, ҷураҷон, ин худкушӣ нест, ин кушторе. савол аз куҷо, дар асоси чӣ детектив ба хулосае меояд ки ин худкушӣ небуд, балки кушторе. Дасари умеровать, ему удал, наметонал просто одновременно хам снимать крава, одновременно обум бра. запса гуш мекунан ҳам одаме ки запса кардага ҳам ягон алло имрӯз хизмат кардам, ман хизмат кардам. брат хан нигадорин кани кай меёви я кими короче во мақсад нем я чиз необич мондага авай хмо наёфтесе дина 99% ма дар ускани шом тонзон чихе ким киё дига бо мерен 99% қариб ёфтем. фақат дар ҳамон ҷоя чиз аст, ман намедонам ки барои чӣ хотир шумо дар ҳамин бора фикр намекунед. як чизи хеле ҳам логический ки вуҷуд доштани қотила нишон медиҳад. tasdiq мекунад ки дар оҷа қотил вуҷуд дошт. аллакай дим рӯзай одамо ҳама каса задестиян, кофтестиян ва ҷолибиш он аст ки агар ин савола биёвӣ ҳам тамрини мағз мешавад ва ҳам бо касе ки ёфт барои ҷолиб шидан приз дора. яъне ки 1, 2 ё ин ки 3 моҳи пардохташ бесум мешавад, яъне ки дар уҷа пардохт мекунанд аз танаш. иниш ҷолиб нест. ба ғайр аз ин мо 250 000 рубла байни тамошобино тақсим мекунем. тамошобинои веб каналомон. барои чӣ веб каналомон? чунки мо ин корро ду кас кардаистем бо саломтиҷӣ. дар 250 000 рубл шоҳҷоизаш и зиёрати хонаи Аллоҳ ҳастае ки мо вобаста кардагем ба ин кор ширкати Парвоз Авиара. ин бародар одами бридагира ҳама расходаша ба кала мегирад ва ҳаракат кунем бародаро ки то охири ҳамин моҳ ин кор давом мекунад ва охири моҳ мо разиград мекунем. боқимондаи сум аз 250 000 рубла мо ба тариқи ҳар гуна бозиҳо тақсим мекунем дар тамошобинои ана ҳамин каналҳо. шарти розигриш ҳамин аст ки шумо бояд дар ҳар ди каналҳое ки дар комментария гузошта шудаги силкаҳошон обуна бошен. баъдан метавонед дар розигриш иштирок карда соҳиби приз шавен. ва агар нахоҳем ин чӣ гап нест, шумо метавонед ҳамто обуна шавен дар ин канал ки пушаймон намешен. мисол мегирем, ин каналҳо чунин видеоҳо доранд. мисол канали ма. барномае ки давом метиҳем, яъне дар бораи оне ки дурӯғ чӣ гуна кор мекунад. ман аллакай аз ҳамин ҷа ҳис кардаистам. чӣ?
чигуна одам маҷбур месозанд ки аз ҳақ рӯ бигардонад. ҳоло ба вуҷуд меояд як алоқа байни шумову бадани шумо ва дасти маву ангуштарини ма. барои чӣ телевизор тамошо кардан зарар дорад? монанд нестай ба ин шахсе ки ҳуҷум кард. ин ба мисли ҳолати крокус мешавад. ба чӣ усул таъсир мерасонанд ба одамизод ки ба ақли худаш дигар роҳ надорад? ба ин нақта бигем, яъне ки бояд ҳис кунӣ, дуруст? яъне чӣ хеле ки шумо мебинен, ӯ ба саводай ва ҷои заифиш ҳамияй. ба саводай ва ҷои заифиш ҳамияй? бале бародор, ором шин. акнун ҳоло бигем ки ӯ чӣ ранг дорад? сиёҳ, бинго. ва канали Салом Тиҷӣ. номи ин шахсро қариб ҳама медонад. Андрей Чикатило. аз ҳама даҳшатноктарин маньяки асри 20. 53 куштор. бераҳмӣ ва золимӣ нисбати шахсони қурбоншуда. одамхӯр ва таҷовузгар. ба ҳолати равонии ин шахс чӣ таъсир карда буд ки ба чунин амалҳои ваҳшиёна ва ҳайвонӣ даст задааст? ссилкаи ҳарда канало дар якум комментарияй давом метем барномаро. се кушторе ки ном гирифтем айни замон, и он куштори даҳшатнокое набуд ки аз хотири и Ядов машҳур шудагиай. Ядов пад номаби Заҳрову як зани ҳамун минтақа бо номи Калма кӯдак ба дунё меёрад ва баъди 10 рӯзи ҳамин кор Ядов бо ҳамроҳии бандаш ӯра таҷовуз мекунанд. пад бандара бераҳмаш. баъди ин кор зан худша ҳамин қадар бад ҳис мекунад ки ҳеҷ роҳ барои худша ором кардан ба ғайр аз худкушӣ намеёбад ва дар баданаш керосин пошида худша оташ мезанад. як духтари дигарра боша як чанд рӯз пеш аз тӯйш таҷовуз мекунад. Ядов ки агар тахаллусша пра бигем, бале бо тахаллуси прай Акуядовай. Акуядов и шоҳи ҳамин минтақа буд. ягон кас ӯро ягон гап гуфта наметонист. ҳоло шумо ҳайрон мешавед барои чӣ? тоқат кунед мефаҳмед дар ин барнома. куҷо саросимаед? чой абнавид ка? то ҳамон даме ки ӯ дар ҳамин минтақаи Кастурбанагар зиндагӣ мекард, ба ҳисоби официални 40 зана таҷовуз кардагиай. иш танҳо официални. ғайри официалиш боша зиёда аз 200 нафарай. мумкин аст шумо савол битонед ки истиқоматкунандаҳои ин минтақа баъдан ягон кор намекардан, ягон чора намедидан барои кор. чора медидан. ҳамин қадар метарсиданд ки зану духтарошона аз хона берун баромадан намегузоштанд. занҳо ҳаракат мекарданд ки тамоми корошона рӯзда кунанд, чунки Ядов дар рӯз кам мушоҳида карда мешид. аллакай ториктар шидан мегирифт, ҳама пинҳон мешиданд. акнун саволи муҳиме ки дар шумо задагиай аз аввалам буд, ман ҷавобаш метиҳам. барои чӣ пулис ягон кор намекунад? каме пештар гуфтаму, лекин пурратар гуфтан дар корае. сабаби якумаш и сабабе ҳастае ки ман дар веб канал ин масъалаҳоро гап мезанам. хабар намерасондан ки ӯвора таҷовуз кардагиан амоноиш ки зинда мемонданд. барои чӣ? барои фикри мардум чӣ мега? бумбар Ядов гой. аз сабаби дигараш бошае буд коррупсия. бале, коррупсия даҳшатноктарин ҷинояти калони ҷиноятҳо и коррупсияе ки ба сабаби ӯ дигар ҷиноятҳо роҳ меёбанд ва пулисҳо қатъи Ядов ҳамкорӣ доштанд. ӯро мехарид. мисол мегирем, зане ки ба пулис муроҷиат кардагӣ буд, пулис ба ӯ чӣ мега? ту зани бераҳаи, барои ҳамаи ӯ тура таҷовуз кардагия. гумшаиҷа. аз занҳое ки агар ба чунин ҷавоб қаноат намешидану адели пулиса тарк намекардан, пулис чӣ кор мекард? иш аз кори ҷинояткор да бадтара. яъне ки ба Ядов хабар медод. яъне ки Ядов хабар медоданд ки ина фалонхе зан аз номи ту шикоят кардистай, бара ҳаллаш ку. баъдани ба хонаи зан мерафт, мегуфт ки бишин ки аз ин даҳшатноктар мекунем та. тасаввур кунем ки дар ин хел ҳолат одам чӣ гуна мешавад. ҳеҷ кас пуштиша нагира. тасаввур карда метонед, на? бале, тасаввур карда метонед, конечно. ин кор ба наздикии шидагиай, не дар барномаи криминалӣ не. дар ин бора касе угадат кардагӣ боша, ҳоло бо гап мезанем. яъне ки гап задаму ониша ки гап зада немозида сармай, иша ҳоло гап назадам. як рӯз Акуядов бо ҳамроҳи бандаи худаш ба хонаи як зан мераванд бо номи Ратна Дунгари. имприяноми созмонӣ. Ядов тамоми мебелҳое ки дар хонаи ӯ буд мешкана ва таҳдид мекунад ки кӯдакоша мекуша агар чӣ пулу бойгарие ки дора ба ӯ натия. чӣ гунае ки шумо аллакай медонен, ин минтақа тақрибан ҳамаш қашоқ буданд.
ва ҳамин қашоқҳоро ғорат мекард. Дар натиҷа чизе ки ӯ мехоҳад ба даст меора, албатта ки ӯ бой нестан, мисол миллионш ба ӯ наметан, чизе ки дорад метиянша. ҷолиб мешавад ки ӯро ягонша ба қатл намерасона, хонара тарк мекуна. Ин одаме ки ӯ кора нисбаташ мекуна, охирон ҷабридаи ӯ мешавад. Барои чӣ? ҷолиб. Дар ҳамсоягӣ бо ӯ зиндагӣ мекард оилаи Нараянҳо. бо нигоҳ накарда ки ин оила дар райони Қашоқ зиндагӣ мекарданд, тавонистанд ки фарзандошона соҳиби илм кунанд. ҳамчунин духтаршона бо номи Уши Нараян. Гӯшҳои Нараян. Ин духтар ба хотири оне ки маълумот дошт, қонуна медонист, ин ҷабрдидаи Ядова мега ки ба полис муроҷиат кунад. Лекин ҷабрдида метарса ки ӯ бо қасос мегирад, чунки медонистанд ки ҳамин хел мешавад нисбат ба дигаро шидагӣ буд. баъди оне ки ҷабрида рад мекунад ба полис рафтана, духтар ба хулосае меояд ки худаш рава. Дар ин ҳолат албатта шумо интизорен, ҳамун коре мешавад ки пештар мешид. Полис ба Ядов хабар метад дар бораи муроҷиати Уши Нараян. Ядов ҳамроҳи 40 аъзои бандаш ба хонаи Уши Нараян мераванд. ҳайфи забонам. Дар дасташ як қутии кислотаро гирифта аз пушти дар дод мезанад ки духтарда ягон зарар намерасонад, агар ки заявлени худша пас бигирад. Духтар ӯро гӯш намекунад, дара аз дурун маҳкам мекунад ва ба полис занг мезанад. Дар телефон ӯро мегӯянд ки аллакай фиристодагианд, полис ба назди ҳодиса ҳозир хоҳад шуд, лекин мо шумо медонем ки ҳеҷ кас ҳозир намешавад. Аядов боша давом метиҳад дара кӯбидана, ки дар охир ғазабӣ шида мега ки ман дар рӯи ту кислота мепартом, ки дар натиҷа ту дигар наметонӣ зидди мо шикоят кунӣ. Ту медонӣ ки мо бо ту чӣ кор мекунем? Таҷовуз? Не, таҷовуз кардан и танҳо лавлавакошай. Ка лавлавакош намегав. Таҷовуз кардан и ӯ қадар чизи қагноин. Таҷовуз кардан. бобои қанд чида ёдам зади ту дамҷа. Чӣ гуфтасӣ? таҷовуз кардани ту он қадар даҳшатнок нест дар муқоиса ба оне ки мо бо ту кардане мегаш. Албатта ба он нигоҳ накарда ки дара духтар маҳкам кардагӣ буд, 40 та аъзои банда буд ба ғайр аз Ядов. ӯ ҳаракат мекунанд ки дара бишкананд. фаҳмояд ки дар дер ё зуд мешкана. Духтар ягон роҳи дигар намеёва, балони газа мекушояд ки барои хӯрок тайёр кардан доштанд. Баъдан гугурчиро дар дасташ гирифта мега ки агар кадоми дара букушоя, гугурда дар метиҳад ва албатта ҳамаш мекафанд. Дар ин ҳолат ҷинояткоро беақл ҳастанд, албатта не ки ба ин дараҷара не. бӯи газа ҳис карда духтара ба ҳоли худаш мегузоранд ва албатта як умра неку то вақти бӯи газ кам шидана. хушбахтона яке аз бародарои Уши юрист буд. чӣ гунае ки мо шумо медонем, ин оила тамоми фарзандора соҳиби илм кардагӣ буданд. дар муқоиса ба дигар истиқоматкунандаҳои ӯ минтақа ӯ каме мағзош кор мекард ва муроҷиат мекунад ба полиси минтақавӣ не, ба болотараш, ба ғайр аз ин як страховкаи дигар мегирад. чӣ намуд? хабардор мекунад рӯзноманигорора. бале бародаро, ман дар бисёр ҷиноятҳо мегӯм ку сару садо кардан дар бораи ҷиноят чора дидан нисбати ӯра зудтар мекунад. яъне ки ба нуқтаи болоӣ арз карда бо рӯзноманигорора хабардор мекунад ки дар натиҷа ҳама ин кора назорат кардастанд. агар ки ӯра рад кунанд, ҳама мардум даракдор мешаванд ва кушода даракдор мешаванд. дар ин ҳолат полис ин кора намекунад, пӯшонданӣ намешаванд ҷиноята. дар ин ҳолат чӣ кор мекунанд? Не, ҳама каса ӯра дастгир намекунанд. танҳо полис ҳам қадар коре мекунад ки духтара посбон метиҳанд то ки района тарк кунад. кӯмаки зуру рутунсиё. лекин ин кор эффекти зур метиҳад. ҳама шоҳиди ин мешавад ки як духтар тавонист ки арз кунад ва бо Ядов ба хонаи ӯ рафтагиа ӯ ҳеҷ корш кардан натонист ва ин духтар соғ саломат аз район баромад. дар натиҷа як ғайрати дигар дар мардум пайдо мешавад ки калтаку санга гирифта ба хонаи Ядов равона мешаванд. тасаввур ки қавақ и ҳуҷум мекард, акнун боша ба ин ҳуҷум кардесиянд. гаҳе пушти зину, гаҳе зин ба пушт мегана. комрӯзи лангулию момаҷону сангпуру сангпари дигар ин кор нисбати шумо мешавад. интизор бошед. ва маҳз дар ҳамин рӯз дигар роҳ нестай барои полис худи Ядова дастгир мекунанд. 13 августи соли 2004 дар суди Накпур дар бораи озод кардани Ядов бо залог машварат мерафт. яъне ки медонед, мисол одам агар ба ягон кор гунаҳгор шидагӣ боша, протсесс рафтеста боша, ӯ бояд
муваққатан қарор дошта боша, маҳкам боша. Мисол шиштагӣ нестае, оно муваққатие, маҳкамае. Агар ки залог дода бутона, метавона ки то натиҷа баровардани суда бироя. Дар ин вақт ӯ ҷинояткор метавона ки бигреза ва пишита. Ва ин гапу чап овоза мешава. Дигаро мардум дар ин бора дарак меёванд ки пулис ӯра сар доданияй. Вақте ки сару садо мебаря, пулис баръакс ӯра ҳаракат мекунад биқапа, то ки сару садо кам шава, баъдан ҳоиш битем, вагарна мехӯранд шава. Дар анам қадар як чанд километр дур аз суд, занҳо аз анаму минтақаи Қашшоқ садҳо занҳо ба суд меоянд ва бисёриҳош вориди суд мешава ва дар қатори пеш ҷойгир мешаванд. Ҳангоме ки зал пур аз занҳои минтақа буд, ядов ворид мешава. Ягон изҳороти пушаймонӣ, ягон чӣ дар рӯй дида намешид. Ва ҳамон вақт мебина як занеро ки, яъне ки мешноса яке аз занҳоеро ки таҷовуз кардагӣ буд. Тасаввур кунед шумо паътиву боварӣ ба худша ки ягон гапш намешава, зана фоҳиша номида мега ки аз инҷа баъди баромадан бо таҷовузш мекунад. ин даҳшат як тараф беста, даҳшати дигар аз тарафи пулис оғоз мешава, яъне ки дар ин суханҳо ӯ механданд. баъди чӣ даҳшати сеюм оғоз мешава. ҳама даҳшатборон шид ку. ба ғайр аз ӯ залҳое ки дар дохили суд буданд, садҳо зани дигар ҳуҷум мекунанд ба дохили суд. дар ин ҳолат пулисое ки хандидаиста буданд, ҳамашон аз ҷои ҳодиса не, аз зали суд, ё ин ки ҷои ҳодиса мешава камтар пас, фирор мекунанд. дар дохили зали суд тақрибан аз 200 то 400 нафар зан қарор дошт дар он вақт. ҳамаи занҳо бо ядов дар дохили суд буданд ва ҳамаш ҳуҷум мекунанд ба ядов. яроқҳои ӯ буд санг, хокаи қаламфурӣ, яъне ки парашоки қаламфурӣ тез, калтак ва кортҳои ошхонагӣ. ядов боша дар ин ҳолат аз таъсири дарди хеле ҳам сахти калтаку сангу зора карда дод мезад ки бибахшен, бибахшанша ва ӯ дигари кора намекунад. аз занҳо боша дар навбати худшон корда ба якдигариш медоданд, то ки ӯам зарба бизана. ба ёд дорен шумо таҷовузи дастаҷамонара? акнун боша қатли, яъне ки қасди дастаҷамона мешава. тенҷане ки дар рӯи экран бародаро ма кадра аз ҳамин зали суд нишон метиҳем тон чорнибелиш мекунам, ба хотири оне ки ютуб метавона каме ограничениё мона, реални хунае. агар ки хоҳишманд боша, ма амира бо оригиналша сиёҳ накарда дар телеграм мепартам. телеграм канали ман ҳамеша дар комментария якум комментария закрепид шидагӣ. яъне ки ҳар як зане ки дар дасташ цанг дошту корд надошт, ҳаракат мекард ки навбаташ ба корд бираса ва ӯ ҳам як бор сих кунад дар бадани ядов. ва ҳатто як зан мебра, чиз чораша мебра. бале, дар вақт дар байни ин занҳо ягонта ҳамшира набуд ки пулси ӯро бисанҷа кай мурда дига назананша. ва ҳатто баъди мурданшам зано зарба задана қатъ намекарданд. баъди кор вақте ки каме ором мешаванд, 5 зана дастгир мекунанд, лекин дигар занҳое ки дар оҷа ҳузур доштанд, пулисҳоро маҷбур месозанд ки ин занҳоро сартиянд. баъди чӣ ӯши нараян, яъне ки якум зане ки ҳамин корро оғоз мекунад, бо ҳамроҳи 40 зани дигар гунаҳгор карда ва дастгир карда мешавад бо гуноҳи киштори дастаҷамона бо маслиҳати пешакӣ. бидак далел буд, медонистанд ки киштай, медонистанд ки ҳамин занҳо киштай, лекин ягонта шоҳид набуд. ҳоло шумо ҳайрон мешен чӣ хел? ба ёд биёред ки тамоми пулисҳо гирехтагӣ буданд ва анамо қадар зане ки дар ин дурӯ буданд, ӯро задан киштанд, ягонта шоҳидӣ намета ва ягон кас намега ки ягон каса дидай задана. ҳамаш мегӯянд ки мо надидем ягон занеро ки ӯро зада боша. тенҷа? яъне ки суд наметонист ки ягон зани муайяна гунаҳгор кунад ба ин кор. ҳеҷ кас зидди ҳеҷ кас гап намезад. дар натиҷа дар куштори ядов ягон каса гунаҳгор намекунанд. ва дар охир боша судияи суди болоии Ҳиндустон бо ҳифзи занҳо гап мезана ва ӯ мега дар ҳолате ки онҳо қарор гирифтанд, дигар роҳ надоштанд. занҳо як чанд маротиба арз карданд ба пулис то ки ӯро кӯмак кунанд, лекин ягон кас ё ин ки натавонист ва ё ин ки нахост ки ба доди ӯ бираса. агар ки ӯ қонунро ба дасти худшон гирифта бошанд, пас ин ба хотири оне буд ки қонун ва мақомот ӯро кӯмак кардан нахостанд. ӯши нараян асосгузори як проекти
ҷамъияти бо номи Кастур ба Нагар мешавад. Бо дастгирии як фонди режиссёре ки номаш хеле ҳам қинай ман монда шидам, номаша намегум, ин проект занҳоеро ки аз ҳами минтақаи Қашоқ ҳастанд кӯмак мекунанд ки соҳиби ягон маълумот шаванд ва бо тиҷорат саркор гиранд. пухтупазира ёдшон метанд, кор бо компютер, дизайнерӣ ва дигар. тасаввур кунед шумо ҷабрдида зане ки дар чунин ҳолати ногувор қарор дошт имрӯз шахсе мешавад ки садҳо зани дигарро кӯмак мекунад. ин сазовори аҳсанае. ҳеҷ чӣ ки натонистен рӯзҳои наздик як проект мебарояд, бетараф набошен шид. бардор фикр рафтаи худтонро дар комментария бинависед. дар рӯи экрани шумо ду видеои нави охир баромадагиро тамошо карданашо фаромӯш накунед ва ҳар як шахсе ки мехоҳад блогер шавад дӯсто, аз дараҷаи оғозкунанда то ба профессионалира тамоми таҷрибаи кори хидмат дар ютуб ки аз соли 2017 инҷониб ба даст овардагиам, дар як курс ҷойгир кардагиам ки марҳамат силкашай, тамоми саволҳое ки дар бораи блогерӣ ба шумо ба миён меояд ҷавобша хоҳем гирифт. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.